эҳтимол меравад пас аз як ҳафтаи дигар хатсайри нав дар маҳаллаи Чашмаи Арзана ташкил карда шавад. дар ин бора мудири бахши нақлиёт ва алоқаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри Хуҷанд Раҳим Солиҳзода иттилоъ дод. Вай мегӯяд рақами хатсайри нав 29 мебошад. сокинони ин маҳалларо ба самти автовокзали кӯҳна мебарад. ҳамчунин эҳтимолияти дубора барқарор кардани хатсайри рақамии 9А ки худ сарона фаъолияташро қатъ карда буд вуҷуд дорад. дар назар ҳаст мана дар рӯзҳои наздик ҳафти оянда ҷаласаи комиссия вилоятӣ барпо мегӯяд. мо ба унҷо пешниҳод кардаги хатсайри 29А ҳам ки камаш аз ҷадвали ҳаракати ин хатсайр ба мо ки пешниҳод кардаги ин ширкат 25 адад микроавтобус фаъолият мекунад. акун тасаввур кунед ки худи чилеки анд хатсайри чилеки анди ҳам ҳаминқадр миқдор микроавтобус ҳаши анди камтар бошад. агар ҳамин нӯи фаъолият накардоз як бо миқдори кам бошад, мо ина бо роҳбари ширкат ин хатсайр ба ширкати ҷамъияти сухоми пӯшиди Сорбон вобаста мебошад. мо бо роҳбари ваҳо алкасу гуфтугузор кардагӣ ки дар ҳамин рӯзҳои наздик ин ҳалли фасли худро меёбад. маҳаллаи Чашми Арзана зиёда аз 6000 аҳолӣ истиқомат мекунанд. акун худтон тасаввур кунед ки дар инҷо мактаб бачаҳо донишҷӯён ҳаст. мо масалан ҳамин 29 аям барои чӣ ба ҳамунҷо равона кардосем? он хоҳиши дархостое ки сокинони ҳамин маҳалла карданд ки мо якбора ба тарафи автовокзали кӯҳна рафта наметавонем ба тарафи унҷа. ҳамин хатсайри 29 аз мардуми сокини ҳамин Чашмае рост ба ҳамун минтақаи тарафи автовокзали кӯҳна мебарад бо кӯчаи маркази шаҳр. Раҳим Солиҳзода аз мушкилоти сокинони маҳаллаи Чашмаи Арзана хабардор аст. барои ҳалли ин бо ташкили комиссияи махсус корбарӣ дорад. эҳтимол меравад оғози ҳафтаи нав мушкилот ҳалли худро пайдо намояд. аммо барои баромадани автобуси хатсайри рақами 3 бояд роҳҳои нақлиётгарди маҳаллаи Чашмаи Арзана аз таъмир бароварда шавад. оиди аз тарафи сокинони ин маҳалла бурдани автобусҳои калонҳаҷми ҷамъияти нақлиёти корхонаи давлати коммуналии нақлиёти ҷамъияти шаҳри Хуҷанд бошад. инам мо бо мутахассисон, муҳандисон, кормандони техникии ҳамин соҳа мо тибқи меъёрҳои ҳуқуқи оидӣ дар кодекси нақлиёт гуфта шудааст мо санҷида баромадем. он роҳҳое ки имрӯз ҳаст дар ҳақиқат таъмирталабанд. мо тибқи дастури супориши раиси шаҳр муҳтарам Шарифзода Фирдавс аллакай ин масъалаҳо ҳамаш дар мадди аввал бояд бошад шудагӣ барои он ки аллакай ба аз тарафи идории сохтмони идории роҳҳои шаҳри Хуҷанд ин баррасӣ шуда истодааст ки ман бовари комил дорам ки ин ҳамин сол оиди таҷдиди ҳамин роҳҳо ё таъмири ҷорӣ ё куллан таъмири пурра бошад ва нақша гирифта шудааст. масъалаи худсарона аз фаъолият мондани хатсайри рақами 9А низ мавриди баррасӣ қарор гирифтааст. хатсайри мазкур сокинони маҳалларо аз Чашмаи Арзана ба микроноҳияи 8-12 мебурд. чанд вақт инҷониб ин хатсайр худсарона фаъолияташро маҳкам намуд. аз ин рӯ сокинон камтар ба мушкилӣ дучор гардиданд. ҳоло мақомот мегӯяд масъалаи мазкур низ баробари таъсиси хатсайри нав ҳалли худро пайдо хоҳад кард. хатсайре ки 9А гуфтем мо чӣ хел ки ман гуфта гузаштам дар ҳамин рӯзҳои наздик ман метавонам ки ин ҳафта аллакай ҳамин 9А масъалааш ҳал шудагӣ бо роҳбарият мо супориш додем ки дархост ин масъалаҳо ҳамаш дар муҳтарам раиси шаҳр ҳамин маълумотро доранд. мо иродаи худро гуфтанд. мо аз тарафи ҳамин худи бахши нақлиёт ва алоқа ва роҳбарони ширкат аллакай ина ҳамаша баррасӣ кардагӣ ҳафтаи оянда 9А пурзӯр карда мешавад. ба ҷои 1-2 адад бошад мо камаш то 12 адада микроавтобус дар ҳамин хатсайр фаъолият мебарад. дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд 82 хатсайр амал менамояд. ин хатсайрҳо ҳамарӯза барои сокинон ва меҳмонони шаҳр хизмат расонӣ мекунад. зеро ҳамарӯза ба шаҳри Хуҷанд аз шаҳру ноҳияҳои гирду атрофи он беш аз 100 000 сокинон ворид мешаванд. давоми 3 моҳи охир бошад 9,200,085 аз 13 мусофир аз 82 хатсайри нақлиёти мусофиркашонии шаҳри Хуҷанд истифода кардааст. гузориши Мафнуншукурова, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилооти хабар.